ассалому алайкум бинандагони азиз, барномаи имрӯзро оғоз менамоем ва бароятон хабарҳои рӯзро пешкаш менамоям. раёсати Банки Миллии Тоҷикистон бо дастури охирини худ фаъолияти тамоми нуқтаҳои мубодилаи асъорро дар саросари кишвар манъ кард. Банки Миллӣ нисбати ташкилотҳои қарзии чораҳои муҷозотӣ дар шакли ҷаримаҳои калон андешида нест. ҳаҷми савдои хориҷии Тоҷикистон 20% коҳиш ёфтааст. таи 30 соли охир беш аз 1000 пиряхи Тоҷикистон ба нобудӣ расид. Баромади Эмомалӣ Раҳмон дар Порис. додгоҳи олии Русия ҳукми Илдар Сахапов ва Фёдор Басимов сарбозони пойгоҳи 201 Русия дар Тоҷикистонро бетағйир гузоштааст. дар Кӯлоб тамриноти низомии нерӯҳои ҳавоии пойгоҳи 201 гузаронида шуд. шумораи аҳолии Тоҷикистон дар соли 2016 ба беш аз 8 миллиону 600 ҳазор нафар мерасад. ҷамъияти тоҷикони Амрико ба 2 сокини Тоҷикистон дастиёрӣ дароз карданд. раёсати Банки Миллии Тоҷикистон бо дастури охирини худ фаъолияти тамоми нуқтаҳои мубодилаи асъорро дар сартосари кишвар манъ кард. тибқи дастур дар бораи тартиби анҷомдиҳии амалиёти мубодилавӣ бо асъори хориҷӣ, тамоми нуқтаҳои мубодилаи асъор баста шуда, амалиёти хариду фурӯши асъори хориҷӣ танҳо дар хазинаҳои марказҳои хизматрасонии банкӣ, филиалҳо ва саридораҳои ташкилоти қарзӣ анҷом дода мешаванд. айни замон муваққатан амалиёти мубодилавӣ тавассути нуқтаҳои интиқоли пулӣ дар ин муассисаҳо ҷойгир буда низ гузаронида мешавад. дар маълумоти дар ин робита интишорнамудаи Банки Миллӣ қайд мешавад, ки дар даҳаи сеюми моҳи ноябри соли ҷорӣ вазъи бозори нақдии хариду фурӯши доллари амрикоӣ бозам ноустувор гашта, суръати тағйирёбии қурби нақдӣ нисбати моҳҳои гузашта ба маротиб зиёд гаштааст. ҳамчунин зикр гардидааст, таҳлили бозор нишон додааст, ки кормандони алоҳидаи нуқтаҳои мубодилаи асъор аз чунин вазъ сӯистифода бурда, бо ҳар гуна роҳу восита қурби фурӯши доллари амрикоиро беасос худсарона баланд мекарданд. дар ҳамин ҳол Банки Миллии Тоҷикистон бинобар коҳиши қурби сомонӣ нисбати ба асъори хориҷӣ баробарони банкҳо ва ташкилотҳои маблағгузории хурди ҷумҳурӣ ҷаласаи корӣ баргузор намуд. дар он вазъи феълии бозори дохилии асъор, сабабҳои баланд шудани қурби доллари ИМА ва роҳҳои ба эътидол овардани ҳолати ба амаломада, пешгирӣ кардани омилҳои ҳанотӣ ва қаллобӣ ҳангоми анҷом додани амалиётҳои хариду фурӯши асъор ба таври ошкоро ва ҷиддӣ баррасӣ гардиданд. раиси Банки Миллӣ Ҷамшед Нурмаҳмадзода зимни ҷаласа таъкид кард, ки бо мақсади паст кардидани шиддати вазъ дар бозори дохили асъор ва пешгирӣ кардани амалҳои номатлуб ҳангоми анҷом додани хариду фурӯши асъори нақд, Банки Миллӣ якчанд чораҳои таъсирбахшро, ки бо амалӣ шудани онҳо талабот бозқайдитар мегардад, баром мемонад. дар ин робита нисбати ташкилотҳои қарзие, ки талаботҳои Банки Миллиро иҷро накарданд ва ё худсарона вайрон намуданд, чораҳои муҷозотӣ дар шакли ҷаримаҳои калон андешида мешаванд. илова бар ин, роҳбарияти Банки Миллӣ супориш дод, ки дар ҳамаи ташкилотҳои қарзӣ ситодҳои фаврии доимамалкунанда ташкил карда шуда, ҳамарӯза натиҷаи кории онҳо ҷамъбаст ва қарорҳои дахлдор қабул карда шаванд. ҳамчунин барои пурзур кардани назорат аз болои иҷрои талаботҳои ҳатмӣ ва андешидани чораҳои зарурӣ ва қонунгузорӣ тағйироту иловаҳо ворид карда мешаванд. ёдрас мекунем, ки қурби доллари амрикоӣ дар бозори асъори нақди Тоҷикистон субҳи рӯзи 3 ноябр аз 7 сомониву 60 дирам зиёд шуд. дар ҳамин ҳол Банки Миллии Тоҷикистон қурби расмии доллари ИМАро санаи 3 ноябр дар сатҳи 672 сомонӣ муқаррар карда буд. ҳамзамон имрӯз маълум гардида, ки ҳаҷми савдои хориҷии Тоҷикистон наздик ба 20% нисбат ба 10 моҳи соли гузашта коҳиш ёфтааст. бино ба иттилои расмӣ, ҳаҷми муомилоти савдои хориҷии Тоҷикистон дар 10 моҳи соли равон баробар ба 3 миллиарду 523 миллиону 100 ҳазор доллари ИМА баробар будааст. ба ҳисоби агентии омори Тоҷикистон, ин нишондод нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 836 миллиону 600 ҳазор доллар ё 19,2% камтар мебошад. дар ин давра 48,7% ҳаҷми савдои хориҷии Тоҷикистон бо кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил рост меояд, ки 1 миллиарду 717 миллиону 50 ҳазор долларро ташкил медиҳад. 51,3% ҳаҷми тиҷорати хориҷӣ ба кишварҳои хориҷӣ дур будааст, ки 1 миллиарду 805 миллиону 600 ҳазор долларро дар бар мегирад.
эмомалӣ раҳмон рӯзи дирӯз дар шаҳри порис дар нишасти сарони кишварҳои тарафҳои конвенсияи тағйири иқлим ки ба мушкили бузурги сайёра тағйирёбии иқлим бахшида шудааст иштирок ва суханронӣ кард. Зимни ҳамоиши сарони кишварҳои дунё эмомалӣ раҳмон изҳор дошт ки нишасти имрӯза идомаи талошҳои пайгиронаи кишварҳои мо дар самти ташаккули низоми муносибатҳои ҷомеаи ҷаҳонӣ ва масъалаи афзоиши минбаъдаи партовҳои гулхонаӣ бо мақсади пешгирӣ аз он андешидани чораҳо барои коҳиш додани раванди гармшавии иқлим ва паёмадҳои манфии тағйири он мебошад. Президенти Тоҷикистон дар идомаи сухан тазаккур дод ки 93% қаламрави Тоҷикистон кӯҳсор аст ва ин кӯҳистон яке аз манбаъҳои асосии оби Осиёи марказӣ мебошад, зеро 60% оби минтақа аз пиряхҳои ин ҷо сарчашма мегирад. Дар ин бора эмомалӣ раҳмон аз ҷумла таъкид дошт: кишвари мо ки 93% қаламраваш кӯҳсор аст, яке аз манбаъҳои асосии оби Осиёи марказӣ буда аз пиряхҳои он қариб 60% захираҳои оби минтақа ташаккул меёбад. вале обшавӣ бо сурати пиряхҳо бар асари тағйирёбии иқлим ба шароити зиндагии аҳолӣ ва ҳифзи захираҳои об таҳдиди ҷиддӣ ворид менамояд. дар давоми 30 соли охир аз 14,000 пиряхи мавҷуда беш аз 1000 тои он ба нобудӣ расидааст. ин раванд боиси афзоиши офатҳои табиӣ ва таназзули экосистемаи обӣ гардида ҳар сол ба мамлакат ба садҳо миллион доллар зарари моддӣ мерасонад ва сабабгори талафоти зиёди ҷонӣ низ мегардад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар ҷанбази суханронии худ изҳори умедворӣ кард ки давлатҳои пешрафта, сохторҳои Созмони Милали Муттаҳид, созмонҳои дигари байналмилалӣ ва минтақавӣ ва ниҳодҳои бонуфузи молиявӣ дар ҳалли масъалаҳои муҳими мутобиқшавӣ ва тағйирёбии иқлим ва фаҳс кардани шиддати он ҳамкории худро минбаъд низ дариғ намедоранд ва дар шароити имрӯзаи глобалӣ ҳаллу фасли мушкилоти мавҷуда дар самти кам кардани оқибатҳои манфии тағйирёбии иқлим ва ҳамаи мо талошҳои ҳарчи бештари дастҷамона андешидани тадбирҳои фаврӣ ва дарозмуддатро тақозо дорад. додгоҳи олии Русия ҳукми додгоҳи ҳавзаи Урал-Нисбат ва Илдар Сахапов ва Фёдор Басимов сарбозони пойгоҳи 201 Русия дар Тоҷикистонро бетағйир гузоштааст. ин ду сарбози Русия моҳи августи соли ҷорӣ дар қатли таксирони тоҷик Раимҷон Тешабоев айбдор шуда аз 13 то 17 сол равонаи зиндон гардидаанд. онҳо муддати ҷазояшонро дар зиндонҳои Русия сипарӣ хоҳанд кард. Илдар Сахапов ва Фёдор Басимов соли гузашта баъд аз он боздошт шуданд ки шаби 19 август ҷасади сарбуридаи Раимҷон Тешабоев аз назди куле дар қарибиҳои деҳаи Чимтепаи ноҳияи Рӯдакӣ пайдо шуд. Тешабоев одатан дар назди қароргоҳи пойгоҳи 201 Русия дар маҳаллаи Гипраземи шаҳри Душанбе таксиронӣ мекард. Сахапов ва Басимов барои он дар ин куштор гумонбар дониста шуданд ки бо Тешабоев додугирифти молӣ доштаанд. дар ҳамин ҳол дирӯз дар Кӯлоб дар як тамриноти низомӣ нерӯҳои ҳавоии пойгоҳи 201 дар Тоҷикистон корвонҳои мошинҳояшонро ҳифозат кардаанд. тибқи барномаи тамринот бахши нерӯҳои ҳавоии 201 Русия ба чархболои пӯшиши ҳавоии ҳаракати корвони мошинҳои ҳарбиро дар хатти ҳаракати роҳи вилояти Хатлон то шаҳри Душанберо тамрин карданд. ба гуфтаи ёвари фармондеҳи округи ҳарбии маркази Русия Ярослав Рашубкин, сарнишони чархболои Ми-8 ва Ми-24 ҳазаво роҳи ҳаракати мошинҳои низомиро ки бо сурати бехатартар дар ҳол рафтан буданд тамрин карданд. тибқи барнома чархболо ҳамзамон амнияти роҳро месанҷиданд ва барои таъмини бехатарӣ ҳазаво ҳолати омодагӣ мегирифтанд. ҳамзамон дар роҳҳои душворгузару морпечи кӯсор амалҳои зидди муосиравӣ анҷом медоданд ва мақомоти фармондеҳӣ дар иртибот буданд. Рашубкин гуфтааст ки чархболо ҳаракати мошинҳоро ки бо сурати 30 км дар як соат мерафтанд зери назорат доштанд. шумораи аҳолии Тоҷикистон афзоиш меёбад. Вазорати рушди иқтисод ва савдои Тоҷикистон ҳангоми таҳияи дурнамои нишондиҳандаҳои асосии макроиқтисодии кишвар гуфт ки шумораи тоҷикистониҳо дар соли 2016 ба беш аз 8 миллиону 600 ҳазор нафар мерасад. масъулони дафтари матбуоти Вазорати рушди иқтисод ва савдои Тоҷикистон 1 декабр дар суҳбат бо озодӣ гуфтанд ки бар асоси дурнамо шумораи аҳолии кишвар дар соли оянда ҳудуди 200 ҳазор нафар бештар хоҳад шуд. миёнаҳои соли ҷорӣ Оҷонсии омори Тоҷикистон гуфта буд шумораи аҳолии кишвар ба 8 миллиону 439 ҳазору 700 нафар расидааст.
قرار است در سال 2020 شمارش سراسری اهالی تاجیکستان انجام شود. شمارش سراسری اهالی در تاجیکستان در سال 2011 انجام شده بود که بر اساس نتیجه های آن جمعیت تاجیکستان بیش از 6 میلیون نفر را تشکیل داده بود. جمعیت تاجیکان امریکا به امام‌الدین خالف ساکن 21 ساله ناحیه ایرش که دو گرده‌اش کارناشایم شدند و توسط دیالی زندگی دارد $1000 کمک کرد. این کمک جمعیت تاجیکان ایمه را روز گذشته اسکرعلی سعیدов بنیانگذار جمعیت و دلیر نظرov یک عضو فعال آن در دفتر آزادگان و برادر امام‌الدین نصرالدین تقدیم کردند. اسکرعلی سعیدov در صحبت با خبرنگاران گفت اسماعیل شریفov رئیس فعلی جمعیت تاجیکان امریکا اعلان کمک به امام‌الدین را از تورنمای آزادگان خوانده از اعضای جمعیت دعوت کردند برای تبابت بیمار سهم گذارند. این دعوت خوش پذیرفته شد. یک مقدار مبلغ جمع گردید. او افزود در برابر امام‌الدین جمعیت به یک ساکن ناحیه ایسار که از توسط ازیا پلوس برای تبابت طفلش از مردم کمک خواسته بود $1000 سپرد. خودی جمعیت تاجیکان یعنی تاجیک کامیونیتی این USA اینکورپوریشن سالهای 2008 تأسیس شده بود. در اون وقتی که ما برای مقصد اساسی جمعیت برای چی ما تشکیل کردیم؟ برای اونه که اون مشکلی های بین تاجیکان که در امریکا پیدا میشد سری وقت حل کردن و مساعدت کردن در اون که با همدیگر دائما کمک رسانیم با اون تاجیکانی که موقتا در امریکا تأسیس می‌کنند زندگانی میکنند. و وقتی که ما مجلس گذراندگی بودیم که این سهم گذاری که ما میکنیم ما پیش از همه با خودی اون شهروندان که موقتا در امریکا میباشد برای حل این مشکلی ها این سهم گذاری سهمی که جمع میکنیم برای همون صرف میکنیم. لیکن وقتا میبیاد که ما نه فقط با تاجیکانی که در امریکا میباشند بلکه با خودی تاجیکانی شهروندانی که در خودی تاجیکستان واقع میباشند با آنها هم این سهمگذاری کنیم. از این جمعیت ما زیاده از 1,500 تاجیکان عبارت میباشند. تشکر زیاد به همه جمعیت تاجیکان امریکا که مراجعت ما رو شنیدند و با کمک کردن برای ما برای تبابت برادرم ما. خوب میشید که همه شخص های سخاوتمند زیادتر میشیدن با همه چی را دستگیری میکردن بیمارا را برادرها را. تماشابینان عزیز اینجا به پایان برنامه امروز رسیدیم. برایتان خبرهای خوش و سرور زندگی را تمنا می نمایم تا بخش نوبتی. خدا نگهبانتان.